додгоҳи олии тоҷикистон Саид Қиёмиддини Ғозӣ, рӯҳонии шинохта ва воизи маъруф дар авволи солҳои 90-ро ба 25 соли зиндон маҳкум кард. Саид Қиёмиддини Ғозӣ дар моҳи ноябри соли гузашта дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия боздошт ва дар як шароити мармуз ба Тоҷикистон истирдод шуд. Ин рӯҳонии 66 сола ҳамакнун давраи ҷазояшро дар маҳбаси низомаш сангинсипарӣ хоҳад кард. Як манбаъ дар додгоҳи олии Тоҷикистон рӯзи 31 май ба радиозодӣ гуфт, ки мурофиаи ниҳоии парвандаи Саид Қиёмиддини Ғозӣ ҳудуди 10 рӯзи пеш дар боздоштгоҳи муваққатии рақами 1 душанбе пушти дарҳои баста баргузор шуд. Ба гуфтаи манбаъ, Саид Қиёмиддини Ғозӣ бо 3 моддаи кодекси ҷиноӣ барангехтани кинаву адовати миллӣ, нажодӣ, малгароӣ ва динӣ, хиёнат ба давлат ва даъвати оммавӣ барои борои зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионӣ айбдор дониста шудааст. Адвокат Зафар Расулов, ки аз сӯи мақомот барои ҳимоят аз ҳуқуқҳои Саид Қиёмиддини Ғозӣ таъин шуда буд, рӯзи 31 май дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, ки аз оғоз то анҷоми мурофиаҳои додгоҳӣ парвандаи зерҳимояш махфӣ буд ва аз ин рӯ оид ба ҷузъиёти он шаҳрӣ дода наметавонад. Ҳоло маълум нест, ки наздикони Саид Қиёмиддини Ғозӣ аз болои ин ҳукм шикоят кассатсионӣ хоҳанд бурд ё на. Дӯстони хонаводаи ӯ мегӯянд, ки пас аз содир шудани ҳукм ӯ ҳоло аз боздоштгоҳи рақами аввал ба боздоштгоҳи вазорати корҳои дохилӣ интиқол дода шудааст. Ба гуфтаи онҳо, Саид Қиёмиддини Ғозӣ вақте барои табобат ба Эрон рафта буд, пайвандонаш як манзили ӯро фурӯхта барояш пул фиристоданд. Вақте бармегашт, ҳамроҳаш боқимондаи ҳамон маблағ беш аз $10,000 ва ҳамчунин 2 телефони ҳамроҳ ва як компютер дошт, ки ин ҳама мусодира шуда ба ҳисоби давлат гузаронида шуданд. Ба гуфтаи пайвандон, аз рӯзи эълони ҳукми додгоҳ беш аз 10 рӯз гузаштааст ва ин маблағ ва телефонҳо ба онҳо баргардонида нашуданд. Пайвандонаш қаблан гуфта буданд, ки аз ҷузъиёти иттиҳоми эълон шуда алайҳи ӯ хабар надоранд. Ба гуфтаи наздиконаш, Саид Қиёмиддини Ғозӣ моҳи ноябр, замоне ки тариқи Истанбул аз Эрон ба Русия бармегашт, аз ҷониби нирӯҳои амниятии Русия дар шаҳри Санкт-Петербург боздошт шуда ба Тоҷикистон истирдод шуд. Эълони ҳукми рӯҳонӣ дар ҳолест, ки рӯзи 12 май президенти Эмомалӣ Раҳмон дар як мулоқоташ бо аҳли ҷомеаи кишвар зимни интиқод аз ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва пайравии ин ҳизби мамнӯъ аз мазҳаби шиа ба қазияи Саид Қиёмиддини Ғозӣ ҳам ҷудогона муроҷиат кард.